Пас маълум мегардад, ки тақлиди шахсӣ, тақлиди шаръӣ дар замони асҳоби бузургвори Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вуҷуд дошт. Барои баъзе шуд ҷаҳли мураккаб, ки бидъат гуфтаанд тақлиди мазҳаб. Намедонанд, ки ин тақлиди мазҳаб ба асҳоб нисбаташ ояд мураттаб. Назар кун дар китобҳову ту бишнос, ки гӯянд ҳаза мазҳаб Ибну Аббос. Ту як бор назар кун. Бидуни назар кардан, бидуни илм суханҳои ҳархилаву музахрафа гуфтан кори оқило нест. Ҳамун шахсиятҳое, ки иддао мекунанд, шумо далил надоре, шумо ҳуҷҷат надоре, ба Худо қасам, мутолиаи кофӣ надоранд. Набоша, и даъворо намекарданд. Аз барои Худо, тақлиди мазҳаб ишабурӯзо вуҷуд аст. Ва уламо баён кардаанд, ки тақлид ин мазаммат шуда ҳаст, бад аст, зеро ки муқаллид ҷоҳил аст. Муқаллид ин ҷоҳил аст, тақлид ин аз ҷаҳл аст. Ва аммо мутобиат кардан ба Расулаллоҳ ин фарз аст, зеро ки ашҳаду анна Муҳаммадун расулуллоҳ, вақте ки мегӯяд шаҳодат медиҳам, ки Муҳаммад банда ва расули Аллоҳ ҳастанд, саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, дар ана ҳамин айни ҳол ба шумо мутобиати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам чи аст? Фарзи айн аст. Пеш аз ин ва баъд аз ин фарзи айн аст, ки ин чи аст? Тавҳиду лмутобиа ҳаст. Тавҳиду лмутобиа яъне чи? Ягона касе, ки шумо бояд мутобиат бикунед, мутлақ итоат бикунед ва ҳаргиз аз итоати ӯ берун нашавед, воҷибу литтибоъ аст, мутобиат кардани шумо ӯро фарз аст, ин Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Аммо боқӣ монда ғайр аз Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ? Куллу қавлин юъхаду ва юрадд илла саҳба ҳада лқабр. Имом Молик ишора карданд ба қабри Расулаллоҳ, гуфтанд, ки ҳар як инсон суханаш қабул карда мешавад, агар мувофиқи Қуръону суннат ва фаҳми салаф бошад, ва инкор карда мешавад, агар мухолиф ба Қуръону суннат, ба сухани Расулаллоҳ бошад, баҷуз сухани Расулаллоҳ. Сухани Расулаллоҳ ин худи шариат аст, сухани Расулаллоҳ ин насс аст, ин ҳуҷҷат аст, сухани Расулаллоҳ ин ваҳй аст, суннати Расулаллоҳ ваҳй аст. Хеле ки Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд: инна наҳну назална илайка зикра литубайина линнаси ма унзила илайҳим. Мо ба ту, эй Муҳаммад, зикрро, яъне суннатро нозил кардем, то ки ту, эй Муҳаммад, ба воситаи суннат Қуръонро ба мардум тафсир бикунӣ. Ва инчунин Аллоҳ мегӯяд: аъузу биллаҳи мин ашшайтони рраҷим, ва ма янтиқу ани лҳава ин ҳува илла ваҳюн юҳа. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҳавову ҳаваси худашон суҳбат намекарданд, балки ин ваҳйе буд, ки аз ҷониби Аллоҳ ваҳй мешуда. Пас ин далолат мекард, ки суннат ҳам ваҳй аст ва воҷибулиттибоъ ягона Расулаллоҳ аст. Аммо агар имрӯз мо назар ба ин мубтадиа бикунем, аҳли бидъат ва залолат, инҳирофшудаҳову гумроҳшудаҳо назар бикунем, инҳо омаданд як тоғути наверо, субҳаналлоҳ, ба замми ин тоғутҳояшон, ҳокимҳояш, қабрҳо ва чизҳои дигар, ба замми ин як тоғути маънавӣ ба худашон сохтанд, тоғути тақлид. Ва ба ҳамин тақлид, субҳаналлоҳ, ба қоидаи тақлид инҳо Қуръонро, суннатро, фаҳми салафро инкор карданд. Ҳоло он ки пайдоиши тақлид ба шумо маъруф аст, ки дар қарни саҳобагон тақлид гуфтани чизе, мазҳаб гуфтани чизе набуд, дар қарни тобеин мазҳабе ё ки тақлиде набуд, ва дар қарни табаъ тобеин тақлид ва чизе набуд. Ва ин тақлид дар асри чаҳор баъд аз нисфи аввалаш ба вуҷуд омад. Ва сабаби ба вуҷуд омаданаш ҳам ҳамаи муқаллидин санадро ба Ибну Абилмазфар мебаранд, ки сухани ӯро хато фаҳмиданд. Аз хатои як олим сухани як олимро хато фаҳмиданд ва дар асоси фаҳмиши ғалаташон тақлидро ба болои уммат воҷиб карданд. Албатта, мо тақсимоти тақлидро ба шумо баён кардем, ки як инсоне агар оммӣ бошад, агар ҳеҷ чизеро нафаҳмад, то замоне ки ба ӯ Қуръону суннат мерасад, бале, тақлид кард ба яке аз уламо боке надорад, лекин ӯ бояд уламоро ихтиёр кунад, уламои ҳақро ихтиёр кунад, аҳли зикрро, аҳли Қуръону суннатро ихтиёр кунад, аҳли бидъату залолатро тарк бикунад. Аммо вақте ки Қуръону суннат, як ҳадисе муқобили тақлиди ӯ расид, бояд тақлидро тарк кунад, ба ҳадиси саҳеҳ чанг бизанад. Анамин аст каломи ҳамаи уламои аҳли суннат валҷамоат.